мардуми кишвар дар асоси конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ ва фаъолият карда истодаем ки то ки зиндагии мо рӯз аз рӯз беҳтару хубтар шавад. агар мо хоҳем ки озод бошем, дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият кунем, доимо бояд ки побанди қонун бошем ва ба ҳамаи қонуншиканиҳо бояд ки оштинопазир бошем, чунки асоси баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ҳар як шаҳрванд ин дар дасти худамон аст. беҳуда нагуфтанд ки хоҳӣ ки соҳиби ҳуқуқҳои худ бошӣ, бояд ки аз сарқонун яъне конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистони мо бояд ки бохабар бошем, чунки ин ҳама сулҳу субот, ин ҳама тинҷию амоние ки мо дар кишвар дорем, ҳама асос дорои соҳиби ҳуқуқҳои худ буданро тақозо менамояд ва конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи сулҳу субот ва ҳамаи зиндагии осоиштаи моро ба танзим медарорад.